ҷамоати деҳоти ба номи Ҷӯра Раҳмонови шаҳри Турсунзода яке аз ҷамоатҳои дурдасти шаҳр ба ҳисоб рафта, дар тобиати он имрӯз наздик ба 300 хоҷагии деҳқонии инфиродӣ таъсис дода шудааст. шуғли асосии мардуми инҷо кишоварзӣ буда, ҳамасола деҳқонон тамоми намуди зироатҳои кишоварзиро кишт менамоянд. деҳқони хоҷагиҳои хурду бузурги ин гӯшаи ватан кӯшиш менамоянд, ки баҳри пурнамудани амнияти озуқавории кишвар саҳмгузор бошанд. Mana ko'rib turganingizdek, hovlimiz oldidagi 3 sotix yerdan чӣ ки шумо мебинед, дар 3 сотиқ замини назди ҳавдигаамон як гармхона сохтаем. ҳамасола помидор, бодиринг ва дигар сабзавотҳо кишт мекунем. ҳамроҳи фарзандо аҳли оила меҳнат мекунем. аз ҳисоби даромадҳоямон зиндагиамонро пеш мебарем. мо деҳқонон ҳамеша ҳаракат мекунем, ки бозорҳои шаҳрамон ва дигар минтақаҳоро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоем. xalqimizni dasturxoniga yetkazishga harakat qilyapmiz. маълум мегардад, ки аҳли заҳмати ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Турсунзода асосан ба сабзавоткорӣ ва истеҳсоли хӯроки чорво машғул буда, дар парвариши дигар зироатҳо низ таҷрибаҳои ибратбахш касб намуданд ва ҳамасола кӯшиш менамоянд бозорҳои минтақа ва пойтахтро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ҷӯра Раҳмон 371 адад хоҷагии деҳқониҳо фаъолият менамояд. аз он бисёр сабзавотҳои кишти баҳорӣ, кишти полизӣ машғул мебошанд. заминҳое ки дар назди ҳавлигӣ, заминҳои ёррасон, хоҷагӣ ё деҳқонӣ ки фаъолият менамоянд, як сол ба 2-3 ҳосил ба даст мебиёранд. дар маркази ҷамоат деҳот Ҷӯра Раҳмон як бозори деҳқон ташкил карда шудагӣ аст. соҳибкорон аз ҳудуди дохили ҷумҳурӣ, аз вилояти Суғд, ай Душанбе, ай Ҳисор, ай Шаҳринав мебиёянд харидорӣ намуда дар бурда дар бозорҳои пойтахт, дар бозорҳое ки ноҳияҳо фурӯхта истоданд. ҳозир маҳсулотҳои помидор, бодринг, болгарӣ ва дигар намуд маҳсулотҳо истеҳсол мекунанд. шуғли асосии қисмати бештари аҳолии ҷамоату деҳоти шаҳри Турсунзода кишоварзӣ буда, мардуми деҳот аз замин фоидаи хуб ба даст меоранд. бо назардошти имконатҳо, сокинони ин минтақа кӯшиш менамоянд, ки рушди истеҳсоли маҳсулоти тару тозаро дар ҳамаи фасли сол афзун намуда, дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзанда гузоранд.